ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навори оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. аллакай шаби 11 ба 12 апрел турнири калони UFC 327 баргузор мегардад, ки дар он якчанд муҳорибаҳои шавқовар баргузор мегардад. муҳорибаи асосии турнир барои камарбанди вазни вазнин Иржи Прохаска зидди Карлос Улберг, дуюм муҳорибаи асосии турнир Азамат Мурзаканов зидди Пауло Коста, баъдан Доминик Рез зидди Ҷонни Уокер, Кап Свонсон зидди Нейт Ландвер, Патрисио Феррейра зидди Арон Пико, Кевин Холланд зидди Рэнди Браун, Матеуш Гамро зидди Эстебан Рибович ва Келвин Гастелум зидди Висенте Люк. ин муҳорибаҳои шавқовартарини турнири UFC 327 аст, ки ба шумо тавсия медиҳем ки онҳоро тамошо кунед. турнири UFC 327 шаби 11 ба 12 апрел аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. рӯзи турнир мо ҳамаи ссилкаҳои даркориро дар телеграм-канали худ Паҳлавон Теҷа мегузорем. барои ҳамин худи ҳозири даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. чемпиони вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев гуфт, ки дар кадом ҳолат карьераи худро ба анҷом мерасонад. то анҷоми карьера ҳоло барвақт аст. пеш аз охирон муҳорибаи ман бисёриҳо мегуфтанд, ки баъди ин муҳориба ман карьераи худро ба анҷом мерасонам, лекин ман ин корро накардам ва карданӣ нестам. ман тӯли чанд соли дигар ба ин кор машғул будан мехоҳам. ба ман тамрин кардан писанд аст. ба ҳар гуна кишварҳо сафар кардан, рақибонро шикаст додан, пул кор кардан ва ба хона баргаштан писанд аст. вақте ки ягон рӯз ин корҳо ба ман хурсандӣ наоранд, ана ҳамон вақт ман карьераи худро ба анҷом мерасонам. лекин ҳозир ман хушбахтам, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем, ки Ҳамзат Чимаев чемпиони вазни миёна буда рекорди бебох 15:0 дорад ва ӯро аллакай рӯзи 9 май дар турнири UFC 328 муҳориба зидди чемпиони пешина Шон Стрикланд интизор аст ва бисёриҳо боварӣ доранд, ки пресс-конференсияи онҳо хеле шавқовар хоҳад шуд. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия гуфт, ки агар ӯ роҳбари UFC мешуд, пас муҳорибаи Топурия зидди Махачевро ташкил намекард. соҳиби сеюм камарбанд шудан барои ман танҳо муҳориба зидди Ислам Махачев маъно дорад, чунки мо бо ӯ ҳардуямон таърихҳои калон дорем. агар ин муҳориба дар вазни миёна гузарад, ман розӣ мешавам. дар дигар вазн намедонам. агар ман роҳбари ташкилот мебудам ва барои ман дар ҷои аввал тиҷорат мебуд, пас ман боварӣ надорам, ки муҳорибаи Илия Топурия зидди Ислам Махачевро дар қуллаи баландии карьерашон ташкил мекардам. ман худи ҳозир ба вазни сабук баромада чемпион шудам. ӯ низ ҳамин корро кард. ҳам ман ва ҳам Ислам мухлисони зиёди худро дорем. ва агар ки дар чунин ҳолат Исламро шикаст диҳӣ, пас шумо ситораи мухлисони шарқиро аз даст медиҳед. аз ҳамин сабаб ин саволи осон нест, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, дар ҳақиқат аз ҷиҳати тиҷорат гирем, агар худи ҳозири дар UFC ситораҳо хеле каманд ва агар ки UFC муҳорибаи Махачев зидди Топурияро ташкил кунанд, пас аён аст, ки яктое аз онҳо шикаст мехӯрад. ҳамин гуна UFC яке аз ситораҳои калони худро аз даст медиҳанд. лекин аз нуқтаи назари варзишӣ гирем, агар муҳорибаи онҳо яке аз муҳорибаҳои калон ва шавқовар дар таърихи муҳорибаҳои омехта шуда метавонад. худи шумо дӯстон муҳориба байни Ислам Махачев ва Илия Топурияро дидан мехостед ё не? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.